Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта хабар баромад ки турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ, ки бояд рӯзи 2 март баргузор мегардид, ба саҳнаи номаълуми моҳи июн кӯчонида шуд. ин хабарро журналисти машҳур Ариел Хелвани хабар дод. аз рӯи суханҳои Хелвани, шейхҳои араб аз UFC турнири калон талаб карданд ва аз ҳамин сабаб ташкилоти UFC турнири худро ба моҳи июн кӯчониданд, то ин ки карди калон ташкил кунанд. ва чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, дар ин кард бояд ки варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекард ва акнун муҳорибаи ӯ дар ин саҳна баргузор намегардад. айни замон худи ташкилот оиди ин хабар ягон чиз гуфтагӣ нестанд ва ҳамчунин маълум нест ки Лоиқ Раҷабов низ дар моҳи июн баромад мекунад ё муҳорибаи ӯ дар дигар саҳна баргузор мегардад. барои ҳамин дӯстон оиди Лоиқ Раҷабов хабарҳои навро интизор мешавем. ана оиди турнири калони UFC моҳи июн як чизи шавқовар аст. агар дар ёд дошта бошед, чанд рӯз пеш мо дар навори худ гуфта будем ки Ислам Махачев эълон карда гуфт ки рӯзи 8 июн бо Ҷастин Геҷе дар турнири калони UFC меҷангад ва баъд моҳи ноябр зидди ғолиби муҳорибаи Арман ва Оливейра. ва дӯстон бояд гуфт ки моҳи июн ҳоло ягон турнири UFC эълон шудагӣ набуд ва аз инҷо савол ба миён меояд ки оё Ислам Махачев дар Арабистони Саудӣ ҷангидан мехоҳад? чунки Ислам Махачев аввалин шахсе буд ки оиди турнири калон рӯзи 8 июн гап зада буд. аз рӯи суханҳои Хелвани, арабҳо моҳи июн турнири калон мехоҳанд. ана аз рӯи суханҳои Махачев бошад, ӯ рӯзи 8 июн дар турнири калон баромад кардан мехоҳад. ба фикри худи шумо дӯстон, арабҳо ин корро барои Ислам Махачев карданд ё ин ки сабаб дар дигар чиз аст? метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. нуҳум рақами вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев омода аст ки ба 2 вазн боло баромада бо чемпиони вазни вазнин Ҷон Ҷонс муҳориба гузаронад. биён суханҳои борзро гӯш мекунем. ман Ҷон Ҷонсро беҳтарин ҷанговар дар ҷаҳон мешуморам. ӯ беҳтарин дар таърих аст ва ба монанди ӯ дигар ҷанговар нест. албатта ки ин муҳориба орзуи ҳар як ҷанговар аст, ҳар як касе ки номи худро дар таърих навиштан мехоҳад. ман аз ӯ дида ҷавонтарам. умедвор мешавам ки ӯ ба наздикӣ карьераи худро ба анҷом намерасонад ва мо бо ӯ муҳориба гузаронида метавонем. вақте ки ман ба боло мебарам, муҳориба зидди Ҷонс барои тамоми ҷанговарон муҳорибаи вазнин хоҳад шуд. ӯ 2 маротиба зидди шарики спарингии ман Александр Густавсон ҷангида буд ва ин беҳтарин муҳорибаҳо буданд. ман бошум бо ҳамроҳии Густавсон тамрин карда ҷанговари ММА шудам. албатта ки ман бо Ҷон Ҷонс ҷангидан мехоҳам ва агар ки муҳорибаи мо баргузор гардад, пас ин таърихи калон мешавад. Александр Густавсон ба Ҷон Ҷонс аз ҳама муҳорибаҳои вазнин дар карьераш дода буд ва шояд ки вақти ман омадааст ки бо Ҷонс муҳориба гузаронам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки айни замон Ҷон Ҷонс осеби худро барқарор карда истодааст ва аз рӯи овозаҳо баъди бозгашт ӯро ҳимояи камарбанд зидди Стипи Миочич интизор аст. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Чимаев чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонобуду сарбаланд бошед.